дуруд тамошобинони азиз, хулосаи хабарҳои муҳими рӯзи 9 январи тоҷикистонро аз пойгоҳи хабарии бомдод бароятон пешкаш мекунем. дар ин барнома иддаъҳои вазорати корҳои дохила дар бораи ҳукми зиндони Дона Набиеви 80-сола ва раддияи ҳизби нағзати исломии тоҷикистон, боздошти падарандар барои бадахлоқӣ нисбат ба кӯдаки 10-сола, ҳамлаҳои ғоратгарона ба нуқтаи фурӯши маводи сӯхт дар ноҳияи рӯдакӣ. ҳизби феълан дар Тоҷикистон мамнӯи нағзати исломӣ рӯзи 9 январ дар як баёнияи изҳоротӣ як рӯз қабли вазорати корҳои дохила дар бораи узви собиқадори ин ҳизб Донаёр Набиеви 80-соларо сиёсӣ, комилан беасос ва тӯҳмати ошкоро номида рад кард. Дона Набиев 27 августи соли 2020 дастгир шуд ва додгоҳи ноҳияи рӯдакӣ ахиран ӯро бо ҷурми ташкили фаъолияти созмони экстремистӣ ба 7 соли зиндон маҳкум кард. дар изҳороте ки шаби 8 январ нашр шуд, вазорати корҳои дохила гуфт сокини 80-солаи деҳаи гулбутаи ноҳияи рӯдакӣ Дона Набиев дар солҳои ҷанги шаҳрвандӣ дар сохтори собиқ ҳизби нағзати исломӣ ба ҳайси қозӣ фаъолият намуда, сокинони бегуноҳи ҷумҳуриро ба ҷазоҳои вазнинтарин ҳатто то ҳукми қатл маҳкум мекард ва дар куштори оммавии сокинони маҳаллии вилояти Хатлон иштирок кардааст. аммо ҳизби нағзати исломии Тоҷикистон дар изҳороташ мегӯяд бобои Дона дар ҷанги шаҳрвандӣ аслан ширкат надошт ва ба ҷои ҳиҷрат ҳам накарда буд. дар сохтори ҳизби нағзати исломии Тоҷикистон дар ҳеҷ замон симате ба унвони қозӣ вуҷуд надошт. бинобар ин иддаъҳои вазорати корҳои дохила ҳақиқат надорад, гуфта мешавад дар изҳорот. вазорати корҳои дохила дар баёнияш гуфт бар асоси созишномаи сулҳи соли 1997 амалҳои қаблии Дона Набиев мавриди авф қарор гирифтанд, вале ӯ баъди манъи фаъолияти ҳизби нағзати исломии Тоҷикистон дар соли 2015 низ ба амалҳои зидди қонунияш идома додааст. вазорати корҳои дохилӣ гуфтааст ки Дона Набиев пули хадамоти махсуси баъзе аз кишварҳоро гирифта ва онҳоро барои паҳн кардани ғояҳои ифротӣ, харидорӣ, нашр ва густариши адабиёти экстремистӣ, ҷалб ва сафарбар намудани ҷавонон ба сафи гурӯҳҳои ҷиҳодӣ сарф мекард. дар баёния омадааст Дона Набиев миқдори муайяни маблағҳоро тавассути ноҳияи 5 вилояти Хатлон ҷиҳати дастгирии молиявии аъзоёни қаноти ҷангии ташкилоти террористии собиқ ҳизби нағзати исломӣ ҷамоати Ансоруллоҳ ба ҷумҳурии исломии Афғонистон интиқол додааст. вале ҳизби нағзати исломии Тоҷикистон дар раддияш ҳар нави иртиботи худ бо ҷамоати Ансоруллоҳро рад карда гуфт ҳизби нағзати исломии Тоҷикистон ҳеҷ гуна нерӯи низомӣ дар ҳеҷ кишваре бахусус Афғонистон надорад. ҳизби нағзати исломии Тоҷикистон дар айни замон таъкид кардааст ки ирсоли маблағҳо аз тарафи хонавода, наздикон ва аъзои ҳизби нағзати исломии Тоҷикистон ба хонаводаи зиндониёни сиёсӣ аслан ҷиноят нест ва таъкид мекунанд ки бобои Дона агар кӯмаке кард аз хешовандону наздикон ва аъзои ҳизби нағзати исломии Тоҷикистоне дар хориҷа буда дарёфт кардааст ҳеҷ рабте ба хадамоти махсуси ягон кишвар надорад. раёсати олии ҳизби нағзати исломии Тоҷикистон талаб кардааст ки аз бадном кардани як пирамарди бегуноҳ ва ҳизби нағзати исломии Тоҷикистон даст бикашанд ва бобои Донаро фавран озод кунанд. Эмомалиев Намозалӣ Хурсандович, санаи таваллудаш 7 майи соли 1989, муваққатан истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе бо иттиҳоми ҳаракатҳои бадахлоқонаи шаҳвонӣ нисбат ба духтарандари 10-солааш дастгир шудааст. бар зидди ӯ бар асоси қисми 4 моддаи 139 Кодекси ҷиноятии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карданд. ба Эмомалиев бар асоси ин банди қонун то 20 соли зиндон таҳдид мекунад. раёсати вазорати корҳои дохилаи Душанбе гуфт дар доираи чорабиниҳои тафтишотӣ муайян карда шуд ки дастгиршуда Эмомалиев марҳала ба марҳала якчанд маротиба аз набудани ҳамсараш истифода бурда дидаю дониста ки духтарандари 10-солааш дар ҳолати оҷиз қарор дорад, дар манзили истиқоматиаш нисбат ба охирон ҳаракатҳои дорои хусусиятҳои шаҳвонӣ дошта анҷом дода, бо ин роҳ нафси шаҳвониашро қонеъ намудааст. Намозалӣ Эмомалиев ки соли 2015 барои саркашӣ аз пардохти алимент маҳкум ба зиндон шуда буд.
ҳоло дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. раёсати вазорати корҳои дохилии душанбе гуфт, ки ӯ баъди раҳоӣ аз зиндон дубора издивоҷ карда, аз издивоҷ бо модари кӯдаки ҷабридида соҳиби 2 фарзанд шудааст. бо ташаббуси раёсати вазорати корҳои дохилаи душанбе ҷиҳати барқарор намудани ҳолати рӯҳиву равонии ноболиғ духтари 10-сола, равоншиносони таҷрибадори пойтахт ҷалб карда шуданд. вазорати корҳои дохилаи тоҷикистон аз ошкор шудани чандин мавриди ҳамлаҳои ғоратгарона ба нуқтаҳои фурӯши маводи сӯхт дар ноҳияи рӯдакӣ хабар дод. вазорати корҳои дохила гуфт, ин гурӯҳи розанҳо ба рӯ ниқоб кашида, бо чӯбдаст ва маводи тарканда мусаллаҳ шуда, бо мақсади ғоратгарӣ ба нуқтаҳои фурӯши маводи сӯхти ширкати ғайрат 82 дар деҳаи Чортути ноҳияи рӯдакӣ ва нуқтаи рақами 14 ширкати Газпромнефти Тоҷикистон дар деҳаи Шӯроб дар канори шаҳри Ҳисор ҳамла мекарданд. ин гурӯҳи ҷиноиро Саидов Исматулло, соли таваллудаш 1995, сокини ҷамоати Работ, воқеъ дар канори шаҳри Турсунзода ташкил карда, ба ин гурӯҳ чанд сокини ҷавони ҷамоати сари киштии ноҳияи рӯдакиро ҷалб кардааст. Саидов аз ҷумла ба он айбдор мешавад, ки бо шариконаш Муртазоев Ҷамшед ва Набиев Комилҷон, сокинони ҷамоати сари киштӣ ки ҳанӯз дар кофтукоф қарор доранд, бо маслиҳати пешакӣ моҳи декабри соли 2019 шабона ба рӯяшон ниқоб кашида ва бо чӯбдастҳо мусаллаҳ шуда ба нуқтаи сӯхтфурӯшии ширкати ғайрат 82 воқеъ дар деҳаи Чортути ҷамоати сари киштӣ ҳамла карданд. онҳо хазинадори ин нуқта Зокир Муҳиддиновро латукуб карда, аз хазинаи мағоза 26820 сомониро ба яғмо бурданд. ҳамчунин Саидов Исматулло бо Холиқов Баҳриддин, соли таваллудаш 2002, сокини ҷамоати сари киштӣ, моҳи марти соли 2020 ба рӯ ниқоб кашида ва бо чӯбдастҳо ва моддаи таркандаи худсохт мусаллаҳ шуда ба нуқтаи фурӯши сӯзишвории рақами 14 ширкати Газпромнефт Тоҷикистон воқеъ дар шаҳри Шӯроби ҷамоати Сомон дар канори шаҳри Ҳисор ҳамла карданд. розано дар ин ҷо постбон Ҷамолиддин Ҷобировро латукуб карда, бо истифода аз маводи тарканда аз хазина 2200 сомониро тасарруф карданд. ин буд чанд хабари рӯз. хабарҳои бештарро дар сомонаи Бомдод пайдо кунед. хуш бошед.